مبارک باشد. البته طور اطلاع پیدا کردیم با در نظر داشت آنه که این مسابقه در سطح درکاری برگزار گردد در 7 شهر کشور آذربایجان انفراستراکچور ورزشی به طور درکاری بنیاد گردیده است. اینجا مجموعه ورزشی شهری گنجه است که در رشته های والیبال و شناوری رقابت ها همینجا برگزار می‌گردند. البته هم در شناوری هم در رشته والیبال تیم های تاجیکستان هنرنمایی میکنند، ورزشکاران ما سبقت میکنند و ما امروز آمدیم تا از جریان رقابت های آنها شما را آشنا سازیم. منتخب والیبال به عنوان تا 16 ساله تاجیکستان زیر رهبری مربی صاحب تجربه رخشانه تایغونشوی و با این بازی‌ها سفر برگردیدند. برای والیبال بازان تا 16 ساله ما اشتراک در چنین مسابقه ها قدمی اول بود. آنها تنها می توانستند که تجربه بیشتر کسب کنند. 12 بازیگر را از منطقه‌های گوناگون کشور مربی دعوت نموده پیش از سفربری تمرین‌های دسته جمعی نیز گذرانده شد. تیم ما در یک گروه با دسته‌های آذربایجان و ازبکستان قرار گرفت، نتوانست که از گروه به مرحله بعدی برآید. بازی اول دختران ما با تیم میزبان نورستان آذربایجان صورت گرفت که در این رقابت شاگردان رخشانه تایغونشوی و با حساب عمومی 3-0 ناکام گردیدند. نسبت به بازی اول والیبال بازان تاجیک در بازی دوم بر مقابل دختران ازبکستان خوبتر هنرنمایی کردند، ولی در این دیدار هم آنها شکست خوردند و از ادامه رقابت ها محروم گردیدند. ما از جهت فیزیکی خیلی نسبت این سن و سالی که در اینجا بازی کرد از جهت فیزیکی خیلی کم تجربه هم، چون که جهت فیزیکی خیلی غلبه کرد، یعنی دختران مونده شدن. حتی جایی که برای مناسب جایی که برای هر یک بازیگر باید در موقع جودجا چیکار کند اون فراموش کرد. یعنی بلوک باید بلوک فراموش کرد، محافظتگر یعنی لیبرو که باید توپ قبول کند. حتی تو بازیگر دوم که توپ دهنده است، البته دیدید بچه جان تو بازیگر دوم نرسوند، یعنی کوتاه کرده گویم فیزیکی یعنی همون جهت فیزیکی نرسید. Эти игры были очень хорошими, и наши соперники тоже достаточно были с опытом и с техникой. Мы старались, но нам тоже не хватило чуть-чуть физики, нам не хватило, можно сказать, у нас был мандараж. Командная работа нам тоже чуть-чуть не хватало. Игры, соперники наши были достаточно сильными тоже, с опытом, и мы старались. منتخب شناوران تاجیکستان را در سومین بازی‌های اتحاد دولت‌های مستقل 5 دختر و 7 پسر نمایندگی می‌کرد.
ва дар масофаҳои 50, 100 ва 400 метр шиноварони мо сабқат карданд. албатта нисбат ба дигар намудҳо дар риштаи шиноварӣ рақобатҳо хеле пуршида ҷараён гирифтанд. бештари мақомҳои ифтихориро варзишгарони Русия ва Беларус соҳиб гардиданд. барои намояндагони Тоҷикистон танҳо муяссар шуд ки натиҷаҳои инфиродии худро беҳтар кунанду халос шиноварони тоҷик аз мақомҳои чорум то зинаҳои нуҳумро ишғол карданд. сабабе ки мо имрӯз дар ин ҷо медал нагирифтем, ҷо нагирифтем, ин ислоҳшаванда аст. дастаҳое ҳастанд ки бақувваттар аз мо ҳастанд. дастаҳои Федератсияи Россия ва Беларусия оё хело аз мо бақувваттар ҳастанд. баъзе варзишгароне ки мо ба ин ҷо сафарбар кардем, бори аввал аз ҷумҳурии Тоҷикистон баромаданд, дар дил камтар тарс доштанд. баъзеашон натиҷаҳои инфиродии худро хуб карданд. дар ин ҷо буд бори аввал Мунаков Халил аз ҷумҳурии Тоҷикистон берун баромад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба масофаи 50 метр тарзи озод 33.50 обозӣ мекард. дар ин ҷо натиҷаи беҳтаринаш 29.74 буд. ҷо ҳам гирифта набошем, мо рӯафтода нестем, бо бисёртар тамрин кардан дар кор аст. барои мо бисёртар тамрин кардан дар кор, бисёртар дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ баромад кардан дар кор аст ки онҳо таҷрибаи баланд гиранд. мунтахаби каратедои кишварро дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил 6 варзишгар аз ҷумла як бону намояндагӣ карданд. сабқати каратечиён дар толори намудҳои якҳарбаи шаҳри Мингачевери сурат гирифт. бино ба иттилои мураббиён, дар ҳайати якачини мо беҳтаринҳо интихоб гардида буданд ва умедвориҳо хеле зиёд буд. аммо кор ранги дигар гирифту аз ин мусобиқот каратечиён натавонистанд ки натиҷаи хуб бигиранд. дар рӯзи аввал Мирзозода Муҳаммад дар вазни 60 кг ва Алишер Султонов дар вазни 67 кг ҳунарнамоӣ карданд. рақобатҳои ин ришта тариқи системаи даврӣ сурат гирифт. Мирзозода Муҳаммад дар сабқати аввалаш аз Фарид Савдавии Озорӣ ноком гардид. дар ин дидор варзишгари мо 1 имтиёз гирифту ҳариф 5 имтиёз. خب معلم میدونیم البته روحیه خوب ندارید اما چی اشتباه داشت شاگرد؟ شاگرد کم ترک فهم چون که اون آذربایجانی است برای اون که و دوم کم ترک خفا دوم نامر کار کرد. این باید یکم نامر کار میکرد، دوم نامر کار کرد. چون که او تیزتر بود یکم حرکت کرد. همین جهت این باید یکم نامر کار میکرد. اما وقت در میدان تحت رقم 1 باید کار کنن؟ بله البته باید میدان رو که وقتی که میبرند باید اون پلنجینر ای خود کنند. میدان ای خود کنند، سپرنیکم باید ای خود کنند. باید با وای یگان شانس ندیدن که وای باید کار کنند یا چی کنند. اما وقت باید حمله کردن نکرد تحت نظارت گذاشتن. варзишгари дигари мо Алишер Султонов дар вазни 67 кг дар рақобати аввалаш аз намояндаи Қазоқистон Олжас Алтинбек ноком гардида, дар идома аз дигар ҳарифон низ дучори шикаст шуда натавонист ки натиҷаи дилхоҳро ба даст биёрад.
аз маркази тайёрии олимпии шаҳри мингачивир ки рӯзи аввали рақобатҳо дар риштаи каратедо баргузор гардид мо ноком шудем. Мирзозода муҳаммад дар вазни 60 килограмм ва Алишер Султонов дар вазни 68 килограмм натавонистанд ки дар ин рӯзи рақобатҳо ба марҳилаҳои баъдӣ гузаранд. албатта он мунтахаби он варзишгароне ки ба ин мусобиқот аз Тоҷикистон дар риштаи каратедо сафар баргардиданд он нафароне ҳастанд ки аз мусобиқоти ҷумҳуравӣ аз чемпионатҳо интихоб гардиданд ва бино ба иттилои мураббиён дар рӯзҳои баъдӣ шояд интизориҳо аз бачаҳо зиёдтар бошад. дар рӯзҳои баъдӣ низ каратечиёни мо муваффақ шуда натавонистанд. абдуваҳоб шаропов дар вазни 75 килограмм, Сафиялло Зарипов дар вазни 84 килограмм, Ҷаҳонгир Мансуров дар вазни ҷамъи 84 килограмм ва Ясмина Шукрбекова дар вазни ҷамъи 68 килограмм аз ҳарифонашон ноком шуданд. аз шаҳри Нафталанд омадем ба маҷмӯаи варзишии шаҳри Евлах, зеро имрӯз 6 тан аз мушзанҳои тоҷик дар марҳилаи нимниҳоӣ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ рақобат мекунанд. албатта натиҷа ва роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ барои мо хеле муҳим аст, зеро токунун аз бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мо нишони тилло надорем ва албатта имрӯз ба мушзанҳои тоҷик мо боварии хеле зиёд дорем. дар ин рӯз аз намояндагони Тоҷикистон аввалин шуда Дамир Назаров дар вазни 44-46 килограмм рақобатро бар муқобили мизбони мусобиқа Гардаш Раҳимов оғоз кард. нерӯсанҷии боксчии тоҷик дар ин дидор чандон бад набуд. ӯ дар бисёр ҳолатҳо ба ҳуҷум мегузашт ва талоши гирифтани имтиёзро мекард, вале ҳаракатҳои варзишгари озарӣ беҳтар ба назар мерасид. ҳамин тавр дар 3 раунд доварон бартариро ба мизбон доданду ӯро ба финал равон карданд. Дамир Назаров бошад ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф шуд. дар вазни 50 килограмм Беҳрӯз Умаров намояндаи дигари мо беҳтарин набардро нишон дод. ин боксчии навраси тоҷик тавонист мизбони мусобиқа Айҳан Ҳасановро аз садди роҳи худ берун кунад. ҳанӯз аз дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ бартарии пурра бар ҷониби варзишгари мо буд. бо зарбаҳои аниқу ҳадафрас ҳарифро сарнагун кард. дар 3 раунд фаъолии Беҳрӯз рақибро маҷбур сохт ки бештар ба дифоъ гузарад. хулас натиҷаи ниҳоӣ бо ҳисоби 5-0 бар суди мушзани тоҷик анҷом шуду ӯ роҳашро ба марҳилаи финалӣ бурд. акнун Беҳрӯз барои нишони тилло бо намояндаи Узбекистон Азизбек Шокирҷонов нерӯсанҷӣ мекунад. Умарҷон Асроров дар вазни 66 килограмм натавонист ки роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кунад. намояндаи мо аз мушзани рус Максим Соболев ноком шуд. дар ин дидор бартарии пурра бар ҷониби рақиб буд. интизориҳо аз Амир Нозимов дар вазни 57 килограмм хеле зиёд буд, вале ӯ низ ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтан натавонист. Роман Запороҷес аз Федератсияи Русия бо достони дарозу қадди баланд пурра фишорро ҷониби варзишгари мо равона карда дар 3 раунд бидуни шонс ба ҳариф ғолибиятро ба даст овард ва Амир Нозимов сеюмин медали биринҷии мунтахаби кишварро ба даст овард. Азамҷон Ҳасанов дар вазни 48 килограмм дуюмин нафаре аз ҳайати боксчиёни кишвар гардид ки ба марҳилаи ниҳоӣ барояд. чемпиони феълии Тоҷикистон намояндаи Беларусро аз садди роҳи худ дур кард. бемуҳобо ин дидор яке аз ҷолибтарин нерӯсанҷиҳои марҳилаи нимниҳоӣ ба ҳисоб мерафт. касбияти баланду иродаи мустаҳками боксчии кишвар бар аъло эҳсос шуда пурра майдонро зери назорат дошт. хулас нуқтаи ниҳоии ин дидор бо ҳисоби 5-0 ба нафъи Азамҷон Ҳасанов гузошта шуд ва ӯ барои медали тилло бо Али Алиев аз Озарбойҷон нерӯ месанҷад. Акбарҷон Абдуллоев низ дар вазни 57 килограмм тавонист роҳашро ба даври финалӣ барад. варзишгари тоҷик дар як рақобати сахту сангин ва хеле душвор бар намояндаи Озарбойҷон Афлотун Исмоилов зафар ёфт. акнун варзишгари мо дар марҳилаи ниҳоӣ бо мушзани узбек Бобомурод Боймуродов барои касби медали тилло мубориза мебарад. имрӯз ба финал роҳ ёфтам. ҳар як варзишгар вақте ки бар ин баромад мекунад дар фикраш як чиз аст ки ғалаба бояд
ғалаба ба даст орад ва ман имрӯз ғалаба шуда ба финал баромад кардам, роҳ ёфтам. мо бояд ба финал аз ин бештар омодагӣ ёбем ва ман дар ин полуфинал камбудиҳо доштам. Бо мураббиҳои худ инро то финал ислоҳ мекунам. Тоҷикистон ва пеш. Асосии муваффақияти ман меҳнат кардем, тайёрӣ дидем, омодагӣ дидем. Ман имрӯз давлати Беларусиё ғолиб 3-0 ғолиб намудам. Рақибам аз давлати Беларусия мебошад, ро 3-0 мағлуб кардам. Рақиби ман ҳам хуб мебошад. мо ба инҷо омадаем ки медали аввалро, ҷои аввалро ишғол намоем. Ман оянда мехоҳам дар мусобиқаҳои калон, дар чемпионати Осиё, чемпионати мир, бозии олимпӣ иштирок намуда ҷои аввалро ишғол намоям. Акнун то финал мо баромадем ва мо то финале хуб омодагӣ мебинем, бо мураббиҳо хуб тайёр мебинем ки ҷои аввалро ишғол намоем. акнун мегузарем ба рақобати варзишгарон дар риштаи қайғиронӣ. дар базаи қайғиронии шаҳри Мингачивер сабқатҳо дар риштаи қайғиронӣ сурат гирифтанд. намояндагони Тоҷикистон дар масофаҳои 200, 500 ва 1000 метр дар навъҳои гуногуни қайғиронӣ ҳунари худро нишон доданд. албатта дар ин намуд умедвориҳо аз Муҳаммади Раҷабов хеле зиёд буд ва ӯ тавонист дар ду масофа ба гирифтани натиҷаҳои беҳтар мушарраф гардад. Муҳаммадӣ дар канои якнафара дар масофаи 200 метр сазовори медали биринҷӣ гардид. рақобати ҷолибу ҳасос барои қайғиронимо дар масофаи 500 метр буд ки мураббиён аллакай умеди медали тилло доштанд. қайғирони тоҷик дар ин масофа аз ҳарифон хеле пеш буд, вале чанд сония мондан то хати марра бартариро аз даст доду ҷои дуюмро касб кард. муҳаммадӣ, натиҷа чизе ки мехостед амалӣ шуд ё на? Не, нашуд. Ман 5-6 мусобиқа пас сари пас шуд. хуваи дигар то ин мусобиқа қува намонд. вақти истироҳат ҳам наёфтам ки камтар дам гирам чи хеле вастанавӣ шуда аз сар машо сар кунам ва аз ин ҷоиза хурсанд нестам, чунки ин рақибонамро ман дар чемпионати ҷаҳон, дар чемпионати Осиё ҳамаи инҳоро ман мебуридам ва дар ин ҷо ҳисоби беқувва ба ин мусобиқа омада баромад кардам натавонистам хуб баромад кунам. дидем ки шумо пешсаф будед, танҳо дар ҳамон охири ниҳоӣ, дар нуқтаи ниҳоӣ аз ҳариф қафо мондед. мебинам ку хува нарасид, истироҳат накардам, арга баданам омода набуд. бадан омода набуд, чунки соли дароз ман мусобиқа дум ба дум баромад кардам, бадан барқарор нашуда, вастанавӣ нашудам. бокенес ин натиҷа барои мо хеле муҳим аст ва албатта мо аз шумо умеди зиёд дорем дар мусобиқаҳои баъдӣ. муваффақият. раҳмат. Тоҷикистон ба пеш. натиҷаи дигар ки қайғиронони мо дар ин бозиҳо ба қайд гирифтанд дар намуди байдаркаи дунафара буд. бародарон Ислом ва Далер Носировҳо тавонистанд ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф карданд. нақшҳое ки мо дар ин ҷо доштем қариб 90% иҷро шуд. мо фақат аз Муҳаммади Раҷабов дар масофаи 500 метр медали тиллоро интизор будем, аммо бо сабабҳое ки ҳаст ӯро мо бо ҳам варзишгар бо дигар мураббиён медонем, мефаҳмем ки чӣ хел буд, аз кадом ҳисоб буд ба ин натиҷаи медали тилло ноил нагашт. аммо мо ҳама ин хатоу чизе ки шид аз сараш мо варзишгаро ҳама инро ба инобат гирифта ислоҳ мекунем дар оянда. дар масофаҳои байдарка буд ки дар ин бори аввал дар
این نمود اشتراک میکنن در نمود 2 نفره در مسافت 200 متر جای سوم شد. این بهترین نتیجه است در نمود ما در نمود بیدرکه. بچه‌ها که در اینجا بودن اکثریت آنها در یکم مسابقه بین المللی بود که آنها آمدند، اما آنها در تاجیکستان نتیجه بهترین دارند. از نور همه ورزشکارایی که در اینجا بودن نورس هم در آینده نتیجه خوب و ما انتظاریم از بچه‌ها. баъди гузашти 10 рӯзи сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки ҳайати тоҷикистон ягон медали тилло надошт, билохира интизориҳоро боксчиёни кишвар бароварда карданд. дар рӯзи охири сабқатҳои риштаи бокс се намояндаи кишвари мо даъвогари медали тилло буданд. азамҷон ҳасанов боксчии навраси тоҷик ки дар ду рақобати қаблӣ ҳунари шоиста нишон дода буд, имрӯз дар вазни 48 килограмм бар муқобили мизбони бозиҳо Али Алиев рӯи майдон омад. албатта барои Али Алиев муҳит ва дастгирии мухлисони ватанӣ ангезаи зиёд мебахшид, вале варзишгари мо аз оғози нерӯсанҷӣ то бо охир ҳунари шоиста нишон дода ба сару рӯи ҳариф зарба мезад. маълум аст ки рақобатҳои ниҳоӣ ҳама вақт тезу тунд сурат мегиранду варзишгарон барои қаҳрамонӣ талош мекунанд. азамҷон ҳасанов хеле хуб медонист ки медали тилло барои мо чӣ қадар арзиш дорад. аз ҳамин хотир пайваста кӯшиш мекард, вале натиҷа чунин шуд ки дар 3 раунд доварон пирӯзиро бар муштани Озарбойҷон доданду намояндаи Тоҷикистон медали нуқраро гирифт. варзиш бурду бок дорад, мушкилӣ дорад. мо бояд роҳ афтода нашавем ва дар оянда дар мусобиқа тайёр дида ҷои аввалро ишғол намуда парчами давлати Тоҷикистонро баланд бардорем. ин ҳоло охири кор нест, муваффақиятҳои ман дар пеш аст. дуюмин нафаре ки аз ҳайати бокси кишвар муборизаро барои медали тилло идома дод, ин Беҳрӯз Умаров дар вазни 50 килограмм буд. акнун ки азамҷон шикаст хурду умедҳо аз як нишони тилло канда шуд, ҳама таваҷҷӯҳ ба Беҳрӯз буд. ҳарифи мушзани мо Азизбек Шокирҷонов аз ҷумҳурии Узбекистон буд. баробари оғоз гардидани нерӯсанҷӣ дарҳол боксчии тоҷик таҳти рақами 1 муборизаро оғоз карда зарбаҳои пайҳам ба бадани ҳариф мезад. маҳз ҳамин тактикаи пешакардаи мураббиёни мо кор доду дар раунди дуюм Беҳрӯз Умаров ҳарифро ба нокдаун равон кард. дар идома варзишгари мо суръати зарбаҳову фишори бештари худро кам накарда то ба охир пешсафи худро нигоҳ дошт. ҳамин тавр дар 3 раунд Беҳрӯз Умаров бо ҳисоби 5-0 ғалаба карда аввалин медали тиллои ҳайати Тоҷикистонро дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба даст овард. ёдовар мешавем ки муштани дигари мо Акбарҷон Абдуллоев дар вазни 57 килограмм мебоист барои нишони тилло мубориза барад, вале бо сабаби лат бардоштани дасташ ба майдон ворид нашуду соҳиби нишони нуқра гардид. ғалаба муборак бошад. Беҳрӯз Умаров билохира тавонист аввалин нафаре шавад ки нишони тиллоро ба мунтахаби кишвар дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил биёрад. муборак бошад. воқеан бубинед, Беҳрӯз ашк мерезад. ин ашки шодӣ аст, ашки хушҳолӣ аст, чаро ки нафаре шуд ки нахустин медали тиллоро имрӯз ба хазинаи дастовардҳои варзиши кишвар дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба даст биёрад. ҳанӯз аз рӯзи аввали мусобиқот дар ду рақобати қаблӣ ёдовар мешавем ки Беҳрӯз таҳти рақами аввал дар майдон кор мекард. имрӯз ҳамон пешсафии худро нишон дод ва тавонист ки воқеан ҳам муваффақ шавад. асос чӣ буд? асос парафшонӣ ана ҳамин парчам буд. Беҳрӯз тавонист. Тоҷикистон ба бахейр! ман боиси ифтихор аст ки дар бозиҳои идем ҳамчун довар кишвари азизамонро намояндагӣ мекунам, муаррифӣ мекунам. он заҳматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат аст. чӣ гуна ҳамагон медонем ки варзишпарвар аст пешвои муаззами миллат. бо боварӣ метавонем гуфт ки он машқҳову тамриное ки аз ҷониби Федератсияи бокси Тоҷикистон сафарбар шуданд тими мунтахаб ва ин боварӣ дорем ки бо мураббиёи мо хубтар баромад мекунанд, бо кор мекунанд бо варзишгарон, яъне як бо дастовардҳои хуб ноил мегардем.
ҳамин тавр мунтахаби бокси тоҷикистон дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба гирифтани 4 медали биринҷӣ, 2 нуқра ва 1 тилло мушарраф шуд. акнун мураббиён ва дигар намояндагони бокси мамлакат боз ҳам барои натиҷаҳои бузургу дастовардҳои баландтар талош мекунанд. дар маконҳои баргузории мусобиқа роҳбари ҳайати варзишгарони тоҷикистон дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил Муҳаммад Толиб Шокирзода суҳбату вохӯриҳо анҷом дода, онҳоро барои натиҷаҳои хубтар раҳнамун месохт ва албатта ҳар як натиҷаву дастовардҳои варзишгаронро хеле муҳим арзёбӣ мекарданд ва онҳоро рӯҳбаланд месохтанд. барои пайгирии сабқати ҷудокорон мо ба қасри олимпии шаҳри Гиёлгул рафтем. дар ин бозиҳо кишвари моро 12 нафар аз ҷумла 4 духтар низ намояндагӣ карданд. дар бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил умедвориҳо аз ҷудокорони кишвар хеле зиёд буд ва ҳатто мухлисону ҳаводорон ва худи мураббиён тахмин мезаданд ки мо дар ин ришта ҳадди ақал 2 ё 3 медали тилло мегирем, аммо кор ранги дигар гирифт. дар умум аз 12 паҳлавононе ки кишвари моро дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил намояндагӣ мекарданд, танҳо ба 3 нафар муяссар гардид ки натиҷаҳои андак беҳтарро ба қайд бигиранд. Юсуф Замонов дар вазни 50 килограмм аз марҳилаи нимниҳои рақобатро оғоз карда то ба марҳилаи финалӣ рафт, вале дар марҳилаи ниҳоӣ аз Глеб Стеканов аз кишвари Русия шикаст хӯрду сазовори нишони нуқра гардид. лоиқ Қутбуддинов дар вазни 60 килограмм яке аз беҳтарин паҳлавонони мо ки умедвориҳо аз ӯ зиёд буд, натавонист ки то ба марҳилаи ниҳоӣ равад ва дар ин мусобиқот лоиқ сазовори медали биринҷӣ гардид. медали дигари биринҷии ҳайати мунтахаби моро дар ин мусобиқот Абубакр Худоев ба даст овард. парчамбардори ҳайати тоҷикистон дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва яке аз муваффақтарин ҷудокорони кишвар миёни бонувон Мадина Хурбунзода ғайричашмдош рақобатро бар муқобили мизбони мусобиқа Нариман Оғомирзоев бохт. ҳарифи паҳлавони мо дар даври чаҳорякниҳоӣ аз аввалин имконияти худ истифода бурда Мадинаро ба тахтапӯш афтонду роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ бурд. Мадина имкон дошт ки соҳиби медали биринҷӣ шавад, вале дар як рақобати сахту сангин барои медали биринҷӣ аз Айсун Мамадоваи озарӣ бо 3 шидон ноком шуду бидуни натиҷа ин мусобиқотро тарк кард. суоли аввалине ки ман ба Муртазо Носиров мураббии Мадина медиҳам ин аст: баъд аз қаҳрамонии ҷаҳон
баъд аз чемпионати осиёи ҷавонону наврасон дарҳол ба бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил овардани Мадина ба фикри шумо чӣ гуна буд? Оё он ба пуррагӣ барқарор шуда буд? хеле ки медонем, Мадина дар тӯли 2 моҳи охир тавонист ки дар 3 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кунад ва натиҷаҳои хуб низ нишон диҳад. мутаассифона дар ин мусобиқа мо хеле бо як тайёриҳои ҷиддӣ омада будем. аз сабабе ки камтар вазъи саломатиаш хуб нашуд, аз ин сабаб ман фикр мекунам ки ин рӯ на он қадар куштинги хуб гирифт. лекин ба ҳар ҳол ин баҳона шида наметавонад. мо кӯшиш мекунем ки машқҳоро дучанд карда дар мусобиқаҳои оянд ба натиҷаҳои назаррас мушарраф гардем. ин охири кор нест. ман фикр мекунам ӯ ҳоло наврас аст, камтар вазнбинӣ ҳам буд. аз ин сабаб кӯшиш мекунем ки машқҳоро дучанд кунему парчами азизамон Тоҷикистонро дар асаи байналмилалӣ баланд бардорем. Ба ҳамин суоли мо шумо посух надодед ки баъд аз 3 мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ пурра барқарор шуд Мадина ё на? ман ба шумо гуфтам, бале ӯ барқарор шуд. худо ба шукр ягон камбудӣ дида намешуд дар ӯ. вазъи саломатишам хуб. аз сабабе ки мумкин дар ин ҷо боду ҳаво таъсир кард ё ки чӣ хеле ки камтар як рӯз пеш аз вазнкашӣ камтар вазъи саломатиаш на он қадар хуб буд. аз ин сабаб ман фикр мекунам ки сабаб дар ҳамин буд. ёдвар мешавем ки паҳлавонони дигари мо дар вазнҳои 66, 73, 81, 90 ва ҷамъи 90 килограмм инчунин бонувони дигар ҳамагӣ шикаст хӯрданду бидуни натиҷа ин мусобиқотро ҷамъбаст карданд. ҳамин тавр дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мунтахаби ҷудои мо ба гирифтани 2 медали биринҷӣ ва 1 нуқра мушарраф шуд. акнун мусобиқот ҷамъбаст гардид. дар назди мо Абдулло Наботов сармураббии мунтахаби ҷавонону наврасони ҷудои кишвар аст ва фурсате дорем ки вобаста ба бурду бохти варзишгарон ҷудочиёни кишвар пурсон шавем. хуб бубинед, нигоҳи аввали шумо ба рақобати имрӯзаи варзишгарони мо аз кадом ҷиҳат иштибоҳҳо буд? чаро интизориҳое ки шояд мухлисон зиёд доштанд барои нишони тилло нашуд? мо ҳам аз ин мусобиқа бисёр чизои хуб доштем, тайёриҳои хуб, медалҳои тилло дар чанд вазн интизор будем. ҳай мутаассифона чанд сабабҳо буданд ки ҳай варзиш аст, бо машқҳо буданд, тамринҳо буданд, омодагиҳо буданд. сафарбар шудем ба ин давлати Озарбойҷон. бо мутаассифона чанд вазнҳое ки лоиқот будин буд, умеди калон доштем. Мадина Қурбонзода шояд аз сабабҳои бисёр мусобиқаҳое ки пай дар пайи ҳамин моҳҳои охир доштанд барқарор нашудани бадан буд. ҳамин сабабҳо буд ки гӯштини хуб гирифта натавонистанд дар ин ҷо. дигар вазнҳо ҳам буд. 50 кило хай мо финал баромад. Юсуф Замонов боварӣ комил доштем ки ба финал мерасад. 55 килодан боварӣ доштем. хай дигар вазнҳо ҳам буданд ки дар ин ҷо мусобиқа варзишгари зиёд ҳам набуд. ҳар як вазн мо боварӣ доштем ки соҳиби медал мешавем. мутаассифона бисёр вазнҳо ба финал ҳам баромада натавонистем. аз варзишгарои мақсад ки фаворит бигем, фаворитҳои мо дигар варзишгаронмон ҳам барои сеюм ҷо мубориза гӯштин гирифтанд, аммо мутаассифона мағлуб шуданд. ҳама мухлисон аз ҳама мардуми шарифи Тоҷикистон ки умеди калон доштанд аз ин варзишгарои мо, хусусан аз Лоиқ Будинов, аз Мадина Қурбонзода, Юсуф Замонов, аз ҳамиё ки сазовори медал, мо худмон тими мунтахаб мураббиё умед доштем. аз ҳама бахшиш мепурсем ва дар оянда боз ҳам сайю кӯшишу бо хатогиҳоро ислоҳ мекунем. ин варзиш аст. бо умед дорем ки бо дар мусобиқаҳои оянда бо сазовори медали тилло мешаванд ва парчами
ҷумҳурии тоҷикистон азизамро боз ҳам баландтару баландтар мебаранд. акнун мерасем ба нуқтаи ниҳоии мусобиқоти сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар кишвари Озарбойҷон. Ба маҷмӯаи олимпии шаҳри Ганҷа омадем, зеро имрӯз варзишгарони мо дар риштаи гӯштини юнону румӣ ҳунарнамоӣ мекунанд. Мо имрӯз 9 намоянда дорем ва танҳо умед барои натиҷаҳои арзанда аст. албатта дар чанд рӯзи гузашта то ҳадди имкон намояндагони Тоҷикистон барои нишонҳои заррин талош карданд, аммо мо то кунун 1 медали тилло дорем. то ин рӯзи рақобатҳо варзишгарони тоҷик дар маҷмӯъ 19 медал ба даст оварда буданд ва акнун намояндагони гӯштини юнону румиро мебоист ки ба ин медалҳо боз нишонҳои дигарро замм кунанд. алишер рӯзиматов, яке аз паҳлавонони муваффақи мо, дар ин рӯзи рақобатҳо хеле ҳунари арзанда нишон дод. ӯ бо 4 ҳарфи худ пирӯзӣ ба даст оварда сазовори медали нуқра гардид. албатта дар ҳар баромадаш алишер малакаи махсуси худро нишон медод ва ҳарифонро бо партофҳои зебо таслим мекард. мо хеле кӯшиш талош кардем барои ин мусобиқа. ба ӯзбекистон сафар кардем, он ҷо зубор гузаштем, тайёрӣ дидем. имрӯз дар ин мусобиқа чӣ ҳунару малакае доштем нишон додем. дар рақобате ки ба рақиби мизбон буд Озарбойҷон, ман дар он ҷо камтар қуввам нарасид. ман боварӣ дорам ки дар Тоҷикистон моро мухлисӣ мекунанд. мо барои ҳамон кӯшиш меҳнат кардем ки парчами давлатамонро боло бардорем. паҳлавони дигари мо ки медали 21-уми ҳайати мунтахаби Тоҷикистонро дар ин бозиҳо ба даст овард, ин Маҳдӣ Баротов дар вазни 60 килограмм буд. Маҳдӣ Баротов низ ҷоизадори қаҳрамонии ҷаҳон аст ва имрӯз яке аз рақобатҳои арзандаро ҳам ба намоиш гузошт. аммо Маҳдӣ роҳи худро то ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор карда натавонист ва дар ин мусобиқот паҳлавони мо сазовори медали биринҷӣ гардид. оғози мусобиқа ба ман хеле хуб буд ва ин бори аввал мешавад ки ман дар бозиҳои СНГ иштирок мекунам ва ҷоизадори ҷои сеюм шудам ва ман дар ин вазн якум бор гирифтаистам, барои ки дар 55 чемпионати ҷаҳон ҷоизадори ҷои сеюм шудам ва чемпиони Осиё ҳастам ва акнун дар ин вазн гузашта оҳиста оҳиста мутобиқ мешавам ва бори дигар кӯшиш мекунем ки ҷои аввалро иштирок кунем. медали дигари биринҷиро дар вазни 45 килограмм Муҳаммад Ёсин Ибодуллоев аз ҳайати мунтахаби гӯштини юнону румии кишвар ба даст овард. паҳлавони мо дар мубориза барои медали биринҷӣ намояндаи Озарбойҷон Умар Салмоновро ноком кард ва ҳамин тавр 22-мин ва охирин медали ҳайати варзишгарони Тоҷикистонро дар ин мусобиқот Муҳаммад Ёсин Ибодуллоев ба даст овард. ман пеш аз ин я натиҷаи байналмилалӣ доштам. дар Қирғизистон чемпионати Осиёда ҷои сеюмро ишғол намудам ва ман меҳнат мекунам ки ин дафъ ҷои аввалро ишғол кунам. барои он ки мо дар ин хел мусобиқаҳо бояд ҷои аввалро гирем, мо бояд тамрин кунем, машқ кунем ва меҳнатро зиёдтар кунем. намудҳои варзише ки мо дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил муваффақ шуда натавонистем: футбол, волейбол, камонварӣ, шиноварӣ, тирандозӣ, каратедо, шамшербозӣ, баскетболи 3x3, гимнастикаи бадеӣ, бадминтон ва батут. ҳамакунун баъд аз талошу нерӯсанҷиҳои зиёди варзишгарон
барои касби медалҳо ва мавқеи мустаҳкам пайдо кардан дар ҷадвали умумӣ сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба нуқтаи ниҳоӣ расид. варзишгоҳи марказии шаҳри Ганҷа фазои идона касб карда буд. дар маросими пӯшидашавии бозиҳо раиси кумитаи ташкилии сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил Самир Шарипов суханронӣ карда муҳимияти ин чорабинӣ ва мизбонии он дар кишвари Озарбойҷонро хеле зарурӣ арзёбӣ намуд. ӯ иброз дошт ки барои мардуми Озарбойҷон қабул кардани чунин як чорабинии бонуфуз бисёр хушоям буд ва боз ҳам таъкид намуд ки ин бозиҳо барои муттаҳидии миллатҳо аҳамияти муҳим дорад. пас аз анҷоми суханронӣ аз ҷониби як қатор варзишгарони ҷавону навраси Озарбойҷон ки дар ин бозиҳо қаҳрамон гардиданд, парчами бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил поён фароварда шуд ва расман сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил пӯшида эълон гардид. ёдовар мешавем ки дар ин бозиҳо варзишгарони Федератсияи Русия бо ба даст овардани 130 медали тилло, 61 нуқра ва 30 биринҷӣ мақоми аввали dastavиро ишғол намуданд. зинаҳои дуюми сеюмро варзишгарони Озарбойҷон ва Беларус ба даст оварданд. Тоҷикистон бо 1 медали тилло, 5 нуқра ва 16 биринҷӣ дар мақоми ҳафтум қарор гирифт. ҳамакунон рисолати мо дар кишвари Озарбойҷон ҳам ба итмом расид. тӯли 10 рӯзе ки дар ин ҷо будем, то ҷое тавонистем аз ҷараёни ин бозиҳо махсусан аз натиҷаи варзишгарони тоҷик шуморо ошно кардем. албатта хотироти нек ҳам доштем. Будан лаҳзаҳое ки барои натиҷаи варзишгарон ғамгин шудем. дар маҷмӯъ аксар нақшаҳои мураббиён амалӣ нашуданд, вале баъзе варзишгарон тавонистанд ки натиҷаҳои назаррасро ба даст биёранд. хуб, дар маҷмӯъ бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил як марҳилаи хуб барои варзишгарони ҷавону наврас ба ҳисоб меравад ки худро барои майдонҳои бузург омода кунанд ва ҳамзамон барои риштаи дӯстӣ миёни кишварҳо бозиҳо як заминаи хуб ҳам мегузорад. умедворем ки минбаъд аз мусобиқоти расмии дигар варзишгарони мо натиҷаҳои хубтару беҳтарро ба даст меоранд. ҳамакунон аз Озарбойҷон меравем ба Душанбе. хайр.